Джанги колонна Столкновение на границе Кыргызстана и Таджикистана. Жасуль Миргизия оказалась не готова к вооруженному конфликту с Таджикистаном. дуруд ҳамдиёрони азиз, рости вақте ки вориди интернет мешавем ҳар рӯз соат ба соат, дақиқа ба дақиқа, вақте ки мардум аҳл буданашро мебинем, инсон қават равған мегирад. мо як мақола дорем, мебинем ки фалон ноҳия хес аст, фалон деҳот, фалон шаҳр, ҳама устувор ҳастанд, хушҳол мешавад инсон. аммо аз як чизи дигар баръакс хело инсон ғамгин мешавад. мо ҳам навор кардем, ё баъдан наворҳоро мебинӣ дар комментария, ҳоло ҳам аҳл будани моро нишон намедиҳад. мо дар кадом мавзӯъ сухан рафта истодааст, мо дар кадом муаммо, аммо онҳо дар комментариҳо чӣ менависанд, чиҳо мегӯянд. тавба кардам. нигоҳ кунед, агар ки аслан бигирем, ҳамин воҳима кори мо мардум, ҳамин воҳимаро ором кардан ки мардум ин қадар воҳима нашавад, чун воҳима рӯҳан инсонро хаста мекунад. аввал далелашро мегӯем, баъд сухан мекунем. давраҳое ки вақте ки тоҷиконро забт мекарданд дар Бухоро, ин то ҳамин рӯзам омад, аз замон давраи Сомонӣ то имрӯз махсус гурӯҳ буд ки маблағшон медоданд, тоҷикони худамон буданд. баъд дохили бозор ҳар куҷо ома буд, ома ба гуфти ҳозира интернет аст. ҳар куҷо ҳамин ҷои одамдор буд, медаромадану баъд дигар муғулҳо меоянд, тамом мо бой додем, фақат мардума рӯҳияша паст мекард. тамом ана тамом муғулҳо омадан, акнун оҳо моро чӣ кор мекунанд, ва як армияш бақува ин он. рӯҳан мардума ҳамин гуна мекарданд, махсус сар медоданд дохили мардум. ҳозира дар интернет ҳамон даврара ба ҳамин муқоиса мекунем. агар ки негӯед, муфассалтар метавонед дар интернет тоҷикон занед, дар бораи тарихи тоҷикон бо устод Муллоҷонов мо хеле суҳбатҳо кардагем, ҳамашро баъд мефаҳмед ки атрофи чӣ гап зада истодаем. баргардем, ҳамин мо ҳам навор кардем, ва мардуме гуфтем ки мо аввал ҷанг намехоҳем, ҳеҷ кас ҷанг намехоҳад, касеро напурсӣ ва ҳеҷ касро тела ба ҷанг накардем, аммо гуфтем ҳар кас ки вориди мо мешавад, мо омада ҳастем ки ҳифз кунем падар, модар, ватанро. аммо аксари ваён норозӣ буданд. розӣ набуданд аз чӣ? онҷа як гапҳое навиштанд, тавба кардам. наход ки аз кӯдаки гаҳвораат сар мекунанд то гузаштаатро, модар ки киҳо ман намедонам. бовар кунед, худо шоҳид аст, худо шоҳид аст, дар рамазон ҳар чӣ мегӯем аз қалб мегӯем, кордори касе нестем, ё ки мо аллакай ба шахсиятҳо гап назадем. ҳамин одди ҳарчӣ сар шуд ки ҳамин навор кардем, ду калима гап задем барои рӯҳияи мардум вай нашудан. ҳар рӯз мебинем хурсандӣ, аммо медарон як гапҳое мезананд, як чизҳое мезананд ки умуман ман намедонам. ҳамин луғмони ҳаким дар як ваяш мегӯяд, ин гуна фарзандҳои миллат ба монанди ангушти шаштум аст. агар бибуриш бигӯяд дардат мекунад, чун хуни мо аст, фарзанди мо аст. агар гузориш, мардум масхарат мекунад, шашум лилак дорад гуфта, пас ҳайрон мешавӣ. аз ин сабаб мақсад, ҳадаф як аст. ҳамин видео навор кардани мо ҳолатҳои тангӣ як ҷо шавем, лоақал бигзор якҷо не, ҳамун даромада ҳар чиз нанависед, дили мардумро сиёҳ накунед. дар ҳамин ҳолатҳое ҳаст ки ростӣ гуфтем, мо аввал ҷанг намехоҳем, чун ҷанг ки шуд, ҷангал ки оташ гирифт, на тар мегӯяд, на хушк мегӯяд, на кӯчак мегӯяд, на бузург, ҳама оташ мегирад. аз ин сабаб баъдан инсонҳое ки навор мекунанд, ворид месозанд, провокаторшон мегӯянд, ҳама аз ҷониби Тоҷикистон, ҳама аз ҷониби Қирғизистон мардумро ба ҳамин вай меандозанд ки инсон ҳамонро мебинад, нафраташ зиёд мешавад, ҳамин мехоҳад чизе бикунад. дар ҳамон навори аввал ҳам гуфтем ки ду қувва аст, яке шамшер, дигаре ақле, ки доимо ақл ғолиб баромадааст ва кадом разбору ҷангу чиз бо ҷанг кор ҳал намешавад. дар баъдан ҳолатҳо медонем ҳама розӣ нест ба ин суханҳо, ҳама розӣ нест, аммо ҳамчун як ҷавон фикрамро баён дорам. тамом бар зидди касе не вайне, аммо ноаҳл буданамонро мебинем, ростӣ дили одам дард мекунад, чун ангушт гуфтем ки намешавад онҳоро дашном тирем. шахсан он нафарое ки дар нафсияти мо расиданд ва ҳатто мегӯянд ки
خودت گیر автомат рафт چیکار میکنی؟ درست میگی. اگر شما عاقل باشید سخن جای 100 автомат رو میگیرد. سخن جای 100 автомат رو میگیرد. اگر باز قانع نشدید او دکومنتالنی فیلم درباره برنده‌ای که در جنگ 41 و 45 بود او گوارید مسکوا میگود. فهمید که ارزشش چگونه بود و سخنش چگونه ارزش داشت. حالا اخبارها میبینیم از جانب قرقیزستان یک چیزهایی که عقل آدم باور نمیکند. اینها کودکان ما رو کشتن یا چیزی که این حالتی هست که هر کس با منفعت خودش دیگر استفاده میبرد. از این سبب مردم تاجیک پیش از همه به شما میگم که به وهم داده نشوید. این اول اون اینترنت چیزها میبینید بهترین نعمت عقل است که عقل را کار فرمایید. زود رو افتاده و چیز نکنند، چون همون دوره مغول ها اینها این یک تاکتیک است که انسان را همین گونه میکنند. و سخن گوییم سخن خیلی زیاد است، سخن زیاد داشتیم اما دیگر وقتی که نشستیم هوش از سر رفت. باقی خدا نگهبان شما. ما همه از یک تنیم، همه یک ملت هستیم و در همین سرزمین زندگی داریم و هر دشمن که آمد ما باید یک جا بشویم و ضربه زنیم. ما طرفدار صلح، بگذار صلح شود. ما باز میگیم بعضا نفرا راضی نیستن، میگن که قرقیزا برادر ما، چون گونه که هر روز میگن برادر، ما برادریم. بله، هم همسایه‌ایم، هم حق همسایگی داریم و هم برادری از دین داریم. و چقدر دوستان و رابطه و تجارت و چیزهای زیاد داریم. نافهمایی ها در هر دور و زمان بود و میموند و این هم میگذرد. هر چی میاد از جانب خداست، فراموش نسازید. باقی خدا نگهبان شما. خود را احتیاط کنید، به وهم داده نشوید، همش خوب میشود. بهترین یراق این دعا است. دعا کنید در ماه شریف رمضان الهی جنگ نشود. آمین.